бошгоҳи футболи истиқлоли тоҷикистон дар доираи бозиҳои даври чоруми марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳои осиё бо дастаи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ рақобат карда бо ҳисоби 4-1 ғалаба ба даст овард. Ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи ба номи Шоҳзода Файсал бин Фаҳдаи Риёз баргузор гардид. Нахуст арабҳо ташаббуси бозиро ба даст гирифта ба пеш баромаданд. Дар дақиқаи 24 ба Фетимби Гомис ҳисобро боз намуд. вале баъдан футболбозони тоҷик аз худ маҳорати баланд нишон дода бартарии вохӯриро соҳиб шуданд. Дар дақиқаи 39 Манучер Ҷалилов аз партофти Алишер Ҷалилов истифода бурда таносубро барқарор сохт. дере нагузашта Манучер боз дарвозаи Ал-Ҳилолро рахна намуда Истиқлолро ба пеш баровард. ин навбат партофи самароваро Рустам Соиров ба номаш сабт кард. бо ҳамин дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми нерӯсанҷӣ ҳам истиқлолиҳо ба ҳариф ҷавоби сазовор доданд. дар дақиқаи 49 Манучер Сафаров ирсоли Алексей Ларинро гирифта бо муваффақият тӯбро вориди тури дарвозаи рақибон сохт. Манучер Сафаров бо ин иктифо накарда бо гузашти 4 дақиқа боз ба задани гол муяссар шуд ва муаллифи дубл гардид. дигар то анҷоми рақобат бошгоҳи Саудӣ оҷиз монду ҷавоб гуфта натавонист ва бозӣ бо ҳисоби 4-1 ба суди дастаи Истиқлол ба анҷом расид. бояд зикр намуд ки Ал-Ҳилол 3 карат қаҳрамони қораи Осиё буда 16 маротиба чемпиони Арабистони Саудӣ гардидааст. ёдовар мешавем ки Истиқлол дар даври якум бо дастаи Шабоб Ал-Аҳли Дубай бозиро мусовии 0-0 намуда дар марҳилаи дуюм АГМК-и Узбекистонро бо ҳисоби 3-2 шикаст дод. дар вохӯри сеюми худ бошад аз Ал-Ҳилол бо натиҷаи 3-1 мағлуб шуда буд. бозии дигари даври чорум дар гурӯҳи А байни дастаҳои Шабоб Ал-Аҳли Дубай ва АГМК бо натиҷаи 3-1 ба фоидаи Шабоб Ал-Аҳли Дубай хотима ёфт. акнун баъди 4 даври рақобатҳо дастаи Истиқлол бо касби 7 имтиёз ба садри ҷадвали гурӯҳ баромад. хотиррасон мекунем ки дастаи Истиқлол бозии навбатиашро санаи 27 апрел бар муқобили Шабоб Ал-Аҳли Дубай баргузор менамояд.